нахуст лаҳзае аз филмҳои ба замони ҷанг бахшида шудаи тоҷик филм манзури ҳозирин гардонида шуд. зимни суханронии масъулин аз саҳми халқи тоҷик дар ғалаба ва ақибгоҳ ёдовар шуда таъкид доштанд ки дар радифи дигар халқу миллатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ миллати тоҷик ҳазорҳо нафар фарзандони ҷасуру диловарашро ҷиҳати таъмини ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ аз даст додааст. қадрдонии фарзандони ғайрурудалери тоҷик аз ҷониби роҳбарияти собиқ иттиҳоди шӯравӣ бо ордену медалҳо ва дигар мукофотҳо инчунин ба 54 нафар фиристодагони тоҷикистон сазовор донистани унвони қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ гувоҳи гуфтаҳои боло мебошад. филме ки имрӯз дар маросими ифтитоҳ намоиш дода мешавад писари тоҷикистон аст ки соли 1942 дар замони ҳам мушкилии ҷанг дар ҳамкорӣ бо студияи союздет филм рӯи навор омадааст ки имрӯз манзури тамошобинон карда мешавад ва охирин филм агар хато накунам филми қиссаи зиндони павиак аст ки соли 1976 ба фикрам рӯи навор омадааст ва он филм ҳам дар ҳамин фестивал намоиш дода мешавад. ҳамчунин хотирнишон гардид ки тоҷикфилм барои тарғиби ватандӯстиву меҳанпарастӣ ва таҷассуми бадбахтии ҷанг чандин филмҳои ҳунариву мустанадро ба мавзӯи ҷанги бузурги ватанӣ бахшидааст ки дар доираи баргузории фестивали мазкур манзури алоқамандони синемо гардонида мешаванд. ҳамзамон табрикоти маҷозии Никита Михалков, коргардони машҳури Федератсияи Россия, ба ҳозирин намоиш дода шуд. Шарофат Арабова филми ҳунарии писари Тоҷикистонро ки дар замони мушкили ҷанги бузурги ватанӣ дар ҳамкорӣ бо студияи Союздет филм рӯйнавор омадааст муаррифӣ намуд. пас аз муаррифӣ иштирокчиён ва меҳмонони фестивал филми ҳунарии писари Тоҷикистонро тамошо намуданд. дар фарҷоми фестивал миёни иштирокчиён ва киношиносон филми мазкур мавриди муҳокима қарор дода шуд. ҳамин тавр дар идомаи фестивал филмҳои ҳунарӣ аз таърихи кинои тоҷик, дирӯз ва имрӯзи коргардон Даниил Храбровитский, зане аз кишвари дури коргардон Тоҳир Собиров, тобистони 1943 коргардон Маргарита Қосимова, мулоқотҳои кӯтоҳ дар ҷанги тӯлонии коргардонҳо Абдусалом Раҳимов ва Сергей Чаплин, қиссаи зиндони павиаки коргардон Суҳбат Ҳамидов манзури алоқамандони синемо мегарданд. гуфтанд ба маврид аст ки баргузории чунин кинофестивалҳо пеш аз ҳама дар мустаҳкам намудани муносибатҳои фарҳангии ду кишвари бо ҳам дӯсту бародар мусоидат менамояд.